Идомаи гуфторҳои Радиои Фарҳанг. بسا رنج بردم در این سال 30، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال 30، عجم زنده کردم بدین پارسی. Маҳфили адабӣ ба истиқболи ҷашни ҳазораи шоҳномаи безаволи Абулқосими Фирдавсӣ. Садри маҳфил Лоиқ Шералӣ. شنوندگان گرامی، در قرائت داستان منوچهر ما به آنجای رسیدیم که زال زر به رودابه سخت عاشقی گرفتار شد و حالش را چنین به زبان آورد: من از دخت محراب گریان شدم، چو بر آتش تیز بریان شدم. ستاره شب تیره یار من است، من آنم که دریا کنار من است. که من دخت محراب را جفت خویش کنم، راستی را با آیین و کیش. با نیت جفت خواستن با رودابه، زال زر از کابل به سام نریمان نامه فرستاد. فرستاده کابلی نامه را به سام آورد. سام سر نامه باز کرد، سخنهای زال را یکایک بخواند و خیره ماند که آن مرغ پروریده تا کجا کام دل می جوید. از این اندیشه چند سرگران بود و از اخترشناسان درخواست کرد تا فرجام این کار را بنمایند. اخترشناسان فال نیک گرفتند، به سام نریمان مژده دادند که از ازدواج دختر محراب و زال هنرمندی به مردی کمربسته به عرصه وجود می آید و از او نکویی ها به ایران خواهد رسید. سام فرستادگان زال را پیش خواند و به ازدواج رودابه و زال رضایت داد. فرستاده چون با این پیام سعادت نشان پیش زال آمد، زال دینار و درمها برایش داد و از آن سپس هرچی می گفت از رودابه می گفت. زال فی‌الفور زن شیرین سخنی را با پیامهای فرخ نزدیک رودابه فرستاد. رودابه از شنیدن این پیام بر سر زن درمها برافشاند و یک دست جامه، یک شاره سربند، یک جفت انگشتری پرمایه به نزد دستان سام فرستاد. زن از ایوان بیرون آمد و مادر رودابه سیندخت او را دید. سیندخت پیرایه های دست زن را دیده بر او برآشفت و گیسوان او را به دست گرفت و به زمین افکند و سختش ببست و خود به کاخ درآمد و در آن را محکم کرد. پس بفرمود تا دخترش پیش آید. رودابه پیش آمد و این حال را دیده از شرم مادر در جای فرو ماند و به مادر فهماند که فرستاده آرنده نامه از سام نریمان بود و او به پاسخ نامه جامه داد. Синдухт аз ин кори хеш хиҷолат кашид ва занро раҳо кард, бинавохт ва хоҳиш кард, ки аз ин рӯдод лаб баста дорад. Аз ин ҷо ба баъд давоми достонро бишнавед. Гӯяндагон: Бозор Собир, Сорбон, Гулнисо Замонӣ ва банда. Огоҳ шудани Меҳроб аз кори духтараш. Биёмад зи даргоҳ Меҳроб шод, казу карда буд зол бисёр ёд. Гаронмоя Синдухтро хуфта дид, рухаш пажмурида, дил ошуфта дид. Бипурсиду гуфташ: чӣ дидӣ, бигӯй, чаро пажмуридат ду гулбарг рӯй? Чунин дод посух ба Меҳроб боз, ки андеша андар дилам шуд дароз. Аз ин ганҷи ободу ин хоста, ваз ин тозӣ аспони ороста, аз ин кохи ободу ин бӯстон, аз ин комгорӣ дили дӯстон, ваз ин ридакони сипаҳбудпараст, ваз ин боғу ин хусравонӣ нишаст, ваз ин чеҳраву сарви болои мо, ваз ин ному ин донишу рои мо, бадин обдорию ин ростӣ, замон то замон оядаш костӣ. Ба ноком бояд ба душман супурд, ҳама ранҷи мо бод бояд шумурд. Яке танг сандуқ аз он баҳри мост, дарахте ки тарёки ӯ заҳри мост. Бикиштему додем обаш ба ранҷ, баровехтем аз бараш тоҷу ганҷ. Чу бар шуд ба хуршеду шуд соядор, ба хок андар омад сари моядор. Бар ин аст анҷоми фарҷоми мо, надонам куҷо бошад ороми мо. Ба Синдухт Меҳроб гуфт ин сухан, нав овардию нав бикардӣ куҳан. Сарои сипанҷӣ бар инсон бувад, яке хору дигар таносон бувад. Яке андар ояд, дигар бугзарад, кӣ дидӣ ки чархаш ҳаме нашкарад? Ба тангии дил ғам нагардад дигар, бар ин нест пайкор бо додгар. Баду гуфт Синдухт кин достон ба рӯи дигар барниҳад ростон. Чӣ гуна тавон кардан аз ту ниҳон чунин розу ин корҳои гарон? Чунон дон ки Рӯдобаро пури Сом ниҳонӣ ниҳодааст ҳар гуна дом. Бибурдааст равшан дили ӯ зиро, яке чорамон кард бояд нигоҳ. Басе додамаш панду суде накард, дилаш хира бинам, ду рухсора зард. Чу бишнид Меҳроб, бар пой ҷаст, ниҳод аз бари дастаи теғ даст. Танаш гашт ларзону рух лоҷвард, пур аз хун ҷигар, лаб пур аз боди сард. Ҳаме гуфт: Рӯдобаро рӯди хун бирезам бар рӯи замин ҳамкунун. Чу он дид Синдухт, бар пой ҷаст, камар кард бар гирдгоҳаш ду даст. Ҳаме гуфт: чун духтар омад падид, бибоистамаш дар замон сар бурид. Накуштам, нарафтам ба роҳи ниё, кунун сохт бар ман чунин кимиё. Писар ку зи роҳи падар бугзарад, далераш зи пушти падар нашмарад. Яке достон зад бар ин бар паланг, Бадон гаҳ ки дар ҷанг шуд тез чанг. Маро корзор аст гуфт орзуй, падар аз ниё ҳамчунин дошт хӯй. Нишони падар бояд андар писар, раво бошад ар камтар ояд ҳунар. Ҳамам бими ҷон аст у ҳам ҷои нанг, чаро боз дорӣ сарам ро зи ҷанг? Агар Соми ял бо Манучеҳр шоҳ биёбанд бар мо яке дастгоҳ, зи Кобул барояд ба хуршед дуд, намонад бар ин бум кишту дуруд. Чунин гуфт Синдухт: эй паҳлавон, аз ин дар магардон ба хира забон, каз ин огаҳӣ ёфт Соми савор, ба дил тарсу тимор чандин мадор. Вай аз гургсорон бадин гашт боз, кушода шудаст ин сухан, нест роз. Чунин гуфт Меҳроб: кай моҳрӯй, сухан ҳеҷ бо ман ба кажӣ магӯй. Чунин худ кай андар хӯрад бо хирад, ки мар хок ро бод фармон барад. Маро нести дил бар ин дардманд, агар эминӣ ёфтӣ аз газанд. Зи золи гаронмоя домод беҳ набошад, ҳаме донад аз кеҳу меҳ. Кӣ бошад ки пайванди Соми савор нахоҳад аз Аҳвоз то Қандаҳор? Бадӯ гуфт Синдухт: кай сарфароз, ба гуфтори кажӣ мабодам ниёз. Газанди ту пайдо газанди ман аст, дили дардманди ту банди ман аст. Чунин асту ин бар дилам шуд дуруст, ҳамин буд гумоне маро аз нахуст. Каз он гуна дидӣ маро дарднок, ба ғам хуфта, шодӣ зи дил руфта пок. Агар бошад ин нест кори шигифт, ки чандин бадандеша бояд гирифт. Фаридун ба сарви Яман гашт шод, ҷаҳонҷӯй дастон ҳамин кард ёд, ки аз оташу обу аз боду хок шавад тира рӯи замин тобнок. Биёвард пас посухи нома пеш, варо гуфт: хуш кун аз ин коми хеш. Ҳар он гаҳ ки бегона шуд хеши ту, бувад тира рӯи бадандеши ту. Ба Синдухт Меҳроб биспурд гӯш, диле пур зи кина, саре пур зи ҷӯш. Ба Синдухт фармуд пас номдор, ки Рӯдобаро хезу назди ман ор. Битарсид Синдухт аз он шермард, ки Рӯдобаро андар орад ба гард. Бадӯ гуфт: паймонт хоҳам нахуст, ки ӯро супорӣ ба ман тандуруст. Ваз он чун биҳишти барин гулситон нагардад тиҳӣ рӯи Кобулситон. Яке сахт паймон сутуд зӯ нахуст, ба чора дилашро зи кина бишуст. Забон дод Синдухтро номҷӯй, ки Рӯдобаро бад наёрад барӯй. Бадӯ гуфт: бингар ки шоҳи замин сар аз мо кунад зин сухан пур зи кин. Чу бишнид Синдухт, сар пеши ӯй фурӯ бурду бар хок бинҳод рӯй. Бари духтар омад пур аз ханда лаб, кушода рухи рӯзгун зери шаб. Ҳаме мужда додаш, ки ҷанги паланг зи гӯри жаён кард кӯтоҳ чанг. Кунун зуд пироя бикшо зи рӯй, ба пеши падар шав, ба зорӣ бимӯй. Бадӯ гуфт Рӯдоба: пироя чист? Ба ҷои сари моя бемоя чист? Равони маро пури Сом аст ҷуфт, чаро ошкоро бибояд нуҳуфт? Ба пеши падар шуд чу хуршеди шарқ, ва ёқути зард андарун гашта ғарқ. Падар чун варо дид хира бимонд, ҷаҳон офарин ро ниҳонӣ бихонд. Биҳиште буд ороста пурнигор, чу хуршеди тобон ба хуррам баҳор. Бадӯ гуфт ки шуста мағз аз хирад, ба пургаҳварон ин кай андар хӯрад, ки бо аҳриман ҷуфт гардад парӣ, ки на тоҷ бодад на ангуштарӣ. Гар аз дашти каҳтон яке моргир шавад муғ, бибоядш куштан ба тир. Чу Рӯдоба ин аз падар бишнавид, дилаш гашт пурхун, рухаш шамбалид. Сиёҳ мижа бар наргисони дижам фурӯ хобниду назад ҳеҷ дам. Падар дил пур аз хашму сар пур зи ҷанг, ҳаме гашт ғуррон ба сони паланг. Сӯи хона шуд духтари дил шуда, рухони муасфар ба хун ожада. Ба яздон гирифтанд ҳарду паноҳ, ҳамон дил шуда моҳу ҳам пешгоҳ. Огоҳ шудани Манучеҳр аз кори Зол ва Рӯдоба. Пас огаҳӣ омад ба шоҳи бузург, зи меҳроб у дастони соми сутург, зи пайванди меҳроб у аз меҳри зол, ваз он ҳарду озодаи ноҳамол. Сухан рафт ҳар гуна бо мӯбадон, ба пеши сарафроз шоҳи ҷаҳон. Чунин гуфт бо бихрадон шаҳриёр, ки бар мо шавад зин дижам рӯзгор. Чу Эрон зи чанголи шеру паланг, бурун оваридам барою ба ҷанг. Фаридун зи Заҳҳок гетӣ бишуст, ки меҳроби Кобул зи тухмаш берӯст. Набояд ки бар хира аз ишқи зол, ниҳоли сарафканда гардад ҳамол. Гар аз духти меҳробу аз пури сом, барояд яке теғи тез аз наём, ба як сӯ на аз гавҳари мо бувад, чу тарёк бо заҳр ҳамто бувад. Вагар тоб гирад сӯи модараш, зи гуфти бадоганда гардад сараш. Кунад шаҳри Эрон пурошӯбу ранҷ, бадӯ боз гардад магар тоҷу ганҷ. Кунун ин суханро чӣ посух диҳид? Бикӯшид то ройи фаррух ниҳид. Ҳама мӯбадон офарин хонданд, варо хусрави покдин хонданд. Бигуфтанд каз мо ту донотарӣ, ба боистаниҳо тавонотарӣ. Ҳамон кун куҷо аз хирад дархӯрад, дили аждаҳоро хирад бишкарад. Чу бишнид аз эшон гаронмоя шоҳ, саранҷоми онро ҳаме ҷуст роҳ. Бифармуд то нӯзар омад ба пеш, або вижагону бузургони хеш. Бадӯ гуфт рав пеши соми савор, бипурсаш ки чун расти аз корзор. Чу дидӣ бигӯяш каз ин сӯ гарой, зи наздики мо кун сӯи хона рой. Чу нӯзар бурун шуд зи пеши падар, бари паҳлавон зуд бинҳод сар. Чу зин кор соми ял огоҳ шуд, пазира сӯи пури Кайшоҳ шуд. Ҳама паҳлавонон пазира шуданд, або Жандапилу табира шуданд. Расиданд пас пеши Соми савор, бузургон або Нозари номдор. Ба пурсиш гирифтанд бо якдигар радону бузургони пархошхар. Паёми падар шоҳ Нозар бидод, ба дидори ӯ Сомиял гашт шод. Чунин дод посух ки фармон кунам, зи дидори ӯ ромиши ҷон кунам. Буданд андар он рӯз меҳмони Сом, ба дидори Сом он гурӯҳ шодком. Ниҳоданд хону гирифтанд ҷом, нахуст аз Манучеҳр бурданд ном. Пас аз Нозару Сому ҳар меҳтаре гирифтанд ёде зи ҳар кишварӣ. Ба шодӣ сар омад шаби дерёз, чу хуршеди рахшанда бикшод роз. Хурӯши табира баромад зи дар, ҳаёни таковар баровард пар. Сӯи боргоҳи Манучеҳр шоҳ, ба фармони ӯ баргирифтанд роҳ. Манучеҳр чун ёфт зу огаҳӣ, биёрост айвони шоҳаншаҳӣ. Зи сориву омул баромад хурӯш, чу дарёи ҷӯшон даромад ба ҷӯш. Бирафтанд он гоҳ жӯпинварон, або ҷавшану хиштҳои гарон. Сипоҳе ки аз кӯҳ то кӯҳ мард, сипар дар сипар бофта сурху зард. Аз он гуна лашкар пазира шуданд, ҳама бо дурафшу табира шуданд. آمدن سام به نزد منوچهر. چو آمد به نزدیکی بارگاه، پیاده شد و راه بگشاد شاه. چو شاه جهاندار بنمود روی، زمین را ببوسید و شد پیش اوی. منوچهر برخاست از تخت عاج، ز یاقوت رخشنده بر سرش تاج. بر خویش بر تخت بنشاختش، چنان چون سزا بود بنواختش. پس از گرگساران و جنگاوران، وزان نره دیوان مازندران، بپرسید بسیار و تیمار خورد. سپهبد همه یک به یک یاد کرد، که شادان زی ای شاه تا جاودان، ز جان تو کوته بدی بدگمان. برفتم بدان شهر دیوان نر، چه دیوان که شیران پرخاشور. از اسبان تازی تکاورترند، ز گردان ایران دلاورترند. سپاهی که سگسار خوانندشان، پلنگان جنگی گمانندشان. ز من چون به دیشان رسید آگهی، از آواز من مغزشان شد تهی. به شهر اندرون نعره برداشتند، وزان پس همه شهر بگذاشتند. سپاهی گران کوه تا کوه مرد، که پیدا نبود روز روشن ز گرد. به پیشم همه جنگجوی آمدند، چنین خیره و پوی پوی آمدند. در افتاد ترس اندر این لشکرم، ندیدم که تیمار آن چون خورم. مرا کار افتاده بود آن زمان، زدم بانگ بر لشکر بدگمان. برافراشتم گرز 300 منی، برانگیختم باره آهنی. همی رفتم و کوفتم نغزشان، تهی گشت از هیبتم مغزشان. نبیره جهاندار سلم سترگ، به پیش اندر آمد به کردار گرگ. جهانجوی را نام کرکوی بود، یکی سرو بالا نکوروی بود. به مادر هم از تخم ضحاک بود، سر سرکشان پیش او خاک بود. سپاهش به کردار مور و ملخ، نبود دشت پیدا نه کوه و نه شخ. چو برخاست زان لشکر گشن گرد، رخ نامداران ما گشت زرد. همین گرز یک زخم برداشتم، سپه را همان جای بگذاشتم. چنان برخروشیدم از پشت زین، که چون آسیا شد بر ایشان زمین. دل آمد سپه را همه باز جای، سراسر سوی رزم کردند رای. چو بشنید کرکوی آواز من، همان زخم کوپال سریاز من. بیامد به نزدیک من رسم ساز، چو پیل دمان با کمند دراز. مرا خواست کارد به خم کمند، چو دیدم خمیدم ز راه گزند. کمان کیانی گرفتم به چنگ، به پیکان پولاد و تیر خدنگ. عقاب تکاور برانگیختم، چو آتش بر او تیر میریختم. گمانم چنان شد که سندان سرش، بشد دوخته تنگ با مغفرش. نگه کردم از گرد چون پیل مست، برآمد یکی تیغ هندی به دست. چنان آمدم شهریارا گمان، کزو کوه زینهار خواهد به جان. وی اندر شتاب و من اندر درنگ، همی جستمش تا کی آید به چنگ. چو آمد برم مرد جنگی فراز، من از چرمه چنگال کردم دراز. گرفتم کمربند مرد دلیر، ز زین برگسستم به کردار شیر. زدم بر زمینش چو پیل ژیان، که او را همه خرد شد استخوان. چو افکنده شد شاه از این گونه خوار، سپه روی برگاشت از کارزار. نشیب و فراز و بیابان و کوه، به هر سو شدند انجمن همگروه. سوار و پیاده 12,000، فکنده پدید آمدند در شمار. سپاهی و شهری و جنگی سوار، همانا که بودند 300,000. چه سنجد بداندیش با بخت تو، به پیش پرستنده تخت تو. چو بشنید گفتار سالار شاه، برافراخت بر ماه فرخ کلاه. می و مجلس آرست و شد شادمان، جهان پاک دید از بدی بدگمان. به بگماز کوتاه کردند شب، به یاد سپهبد گشاده دو لب. چو شب روز شد پرده بارگاه، گشادند و دادند زی شاه راه. بیامد سپهدار سام سترگ، به نزد منوچهر شاه بزرگ. به شه آفرین کرد آن بی همال، همی خواست گفتن ز مهراب و زال. که شاه جهان پیشتر برگرفت، سخن را به روی دگر برگرفت. چنین گفت با سام شاه جهان، کز ایدر برو با گزیده مهان. به هندوستان اندر آتش فروز، همه کاخ مهراب و کابل بسوز. نباید که او یابد از تو رها، که او مانده از تخمه اژدها. زمان تا زمان زو برآید خروش، شود رام گیتی پر از جنگ و جوش. هر آن کس که پیوسته او بود، بزرگی که دلبسته او بود، دگر آن که از تخمه او بود، ز پیوند ضحاک جادو بود. سر از تن جدا کن زمین را بشوی، ز پیوند ضحاک و خویشان اوی. بدو شاه چون خشم و تیزی نمود، نیارست آنگه سخن برفزود. ببوسید تخت و بمالید روی، بر آن نامور مهر انگشت اوی. بدو داد پاسخ که ایدون کنم، که کین از دل شاه بیرون کنم. سوی خانه بنهاد سر با سپاه، بر آن باد پایان پوینده راه. Рафтани Сом ба ҷанги Меҳроб. Ба Меҳробу дастон расид ин сухан, ки шаҳ бо сипаҳбад чӣ афканду бун. Баромад ҳама шаҳри Кобул ба ҷӯш, ва зайвони Меҳроб баршуд хуруш. Чу Синдухту Меҳробу Рӯдоба низ ба навмед гаштанду аз ҷону чиз. Хурӯшон зи Кобул ҳаме рафту зол, фурӯ ҳишта лафҷу бароварда ёл. Ҳаме гуфт агар аждаҳои дижам биёяд, ки гетӣ бисӯзад бадам. Чу Кобул ситонро бихоҳад бисуд, нахустин сари ман бибояд дуруд. Шитобон ҳаме рафт пурхун ҷигар, пурандешадил, пур зи гуфтор сар. Чу огоҳӣ омад ба Соми далер, ки омад зираҳ бачаи наррашер. Ҳама лашкар аз ҷой бархостанд, дирафши Фаридун биёростанд. Пазира шуданро табира заданд, сипоҳи сипаҳбад пазира шуданд. Ҳама пушти пилон барангин дирафш, биёроста сурху зарду бунафш. Чу рӯи падар дид дастони Сом, пиёда шуд аз аспу бигзорд гом. Бузургон пиёда шуданд аз ду рӯй, чӣ диҳем дору чӣ диҳем ҷӯй. Замин ро бибӯсид золи далер, сухан гуфт бо ӯ падар низ дер. Нишаст аз бари този аспи саманд, чу заррин дурахшанда кӯҳи баланд. Бузургон ҳама пеши ӯ омаданд, ба тимор бо гуфтугӯй омаданд, ки озурда гаштасту аз ту падар, яке пӯзиш овар макаш ҳеҷ сар. Чунин доду посух каз ин бок нест, саранҷоми мардум ба ҷуз хок нест. Падар гар ба мағз андар орад хирад, ҳамоно сухан бар сухан нагзарад. Магар то забонро биронад ба хашм, пас аз шарму об андар орад ба чашм. Чунин то ба даргоҳи Сом омадам, кушода дилу шоду ком омадам. Фуруд омад аз асп Соми савор, ҳаман дар замон золро доду бор. Чу зол андар омад ба пеши падар, заминро бибӯсиду густурд пар. Яке офарин кард бар Соми гурд, ваз оби ду наргис ҳами гул сутурд. Ки бедор дил паҳлавон шод бод, равонаш парастандаи дод бод. Зи теғи ту алмос бирён шавад, замин рӯзи ҷанги ту гирён шавад. Куҷо дизаи ту чамад рӯзи ҷанг, шитоб бояд андар сипоҳи диранг. Сипеҳре куҷо боди гурзи ту дид, сипеҳре куҷо боди гурзи ту дид, ҳамоно ситора наёрад кашид. Замин сар ба сар сабз бо доди ту, равони хирад кишти бунёди ту. Ҳама мардум аз доди ту шодмон, зи ту дод ёбад замину замон. Магар ман зи доди ту бебаҳраам, вагарчи зи пайванди ту шӯҳраам. Яке мурғ парвардаам хок хӯрд, зи гетӣ маро нест бо кас набард. Надонам ҳаме хештанро гуноҳ, ки бар ман касеро ба бад ҳаст роҳ. Магар он ки Соми яластам падар, агар нест бо ин нажодам ҳунар. Зи модар бизодам биандохтӣ, ба кӯҳ андарам ҷойгаҳ сохтӣ. Фикандӣ ба тимор зоянда ро, ба оташ супурдӣ физоянда ро. На гаҳвора дидам, на пистони шир, на аз ҳеҷ хушӣ маро буд вир. Бибурдӣ ба кӯҳи биафкандиям, дил аз нозу ором баркандиям. Туро бо ҷаҳон офарин буду ҷанг, ки аз чӣ сапеду сиёҳ аст ранг. Кунун кам ҷаҳонофарин парварид, ба чашми худоӣ ба ман бингарид. Ҳунар ҳасту мардию теғи ялӣ, яке ёр чун меҳтари кобулӣ. Або тахту бо тоҷу гурзи гарон, або рою бо тоҷдорон сарон. Нишастам ба Кобул ба фармони ту, Нигаҳ доштам рою паймони ту. Бигуфтӣ ки ҳаргиз наёзорамат, дарахте ки киштӣ ба бор орамат. Зи Мозандарон ҳадя ин сохтӣ, ҳам аз гургсорон бадин тохтӣ, ки вайрон кунӣ кохи ободи ман. Чунин додхоҳе ҳаме доди ман. Ман инак ба пеши ту истодам, тани зинда хашми туро додам. Ба арра миёнам бадунӣ макун, зи Кобул мапаймой бо ман сухун. Бикун ҳарчи хоҳӣ ки фармон турост, ба Кобул газанде бувад он марост. Сипаҳ буд чу бишнид гуфтори зод, барафрохт гӯшу фурӯ бурд ёд. Баду гуфт оре ҳамин аст ту рост, забонат бар ин ростӣ баргувост. Ҳама кори ман бар ту бедод буд, дили душманон бар ту баршод буд. Зи ман орзу худ ҳаме хостӣ, ба дилтангӣ аз ҷою бархостӣ. Машав тунд то чораи кори ту, бисозам кунам тез бозори ту. Яке нома фармоям акнун ба шоҳ, фиристам ба дасти ту эй некхоҳ. Чу бинад ҳунарҳову дидори ту, наҷӯяд ҷаҳондор озори ту. Сухан ҳарчи бояд ба ёд оварем, равону дилаш сӯи дод оварем. Агар ёр бошад ҷаҳондори мо, ба коми ту гардад ҳама кори мо. Ба бозу кунад шер ҳамвора кор, ҳар он ҷо ки бошад биёбад шикор. Бибӯсид, бибӯсид рӯи замин золи зар, басе офарин хонд бар бобу бар. Шумо маҳфили адабиро ба истиқболи ҷашни ҳазораи Шоҳномаи Абулқосими Фирдавсӣ шунидед.